ассалому алайкум дӯстони азиз. Як хушхабар дар шаҳри Ҳисор дар бозори Навуш духтарако марҳамат анамин магазини арзонмол кушода шид ки анамин пасудои 10 сомона интихобуш хеле зиёдай. Иҷада духтаро шумо аз 5 сомон сар карда то 200 сомона пасудаву ашёи рӯзгора метавонед харидорӣ кунед. Инчунин доставка доранд. Ина касоне ки доставка мехоҳанд нависен, доставкатон мекунанд. ҳозир ворид мегардем, якта ба якта машмода бо то қадри имкона нишон дода мефаҳмонам. Бисёри пасудое ки 10 сомонӣ буданд дар хотир доред корвонда. Анамиҷада филиалшона кушодагиян бисёри пасудаҳошон 10 сомония. И филиали анаму магазинай духтаро марҳамат биёен, хоҳишмандо касоне ки имконият надоштанд корвон браванд, мисол раҳдурӣ мекард, пас биёен дар шаҳри Ҳисорам кушода шидагиай ҳама намуд пасуда ҳастай, ҳама намуд манай хел метражни клёнкову ҳама чи аст. Хулас нархошон аз ами 5 сомон сар мешава то 200 сомона. ҳозир то охира тамошо кунед, наборои фасони пасудаҳо ҳастай, подставкои ҳар намуда ҳастай. Хулас ҳамаи чи ҳаст. Нигоҳ кунед, ана хел пасудаҳои хушрӯ. Мана диден аҷоибот пасудаҳо, қанд гирак, дона гирак, мева гирак ҳама чи ҳастай. Инчунин пиёлаҳои 10 сомона, 8 сомона, тарелкаҳои 12.5 сомона, 10 сомона. Хулас ҳама у нархе ки дар корвон медиден дар иҷа ҳаст. Ба ҳазур омада тамошо карда интихоб кунед. Ина 10 сомонаҳора бин. Ҳамино ҳам корвондам 10 сомона ям магазини дигаришон да духтаро. Леки иҷадам ҳастай. Интихоба бинен охи бо чихе бисёрай. Ҳамаи ҳамин новинкаяй. Мана марҳамат чи модели шумода дар корай. Ино истеҳсоли Хитоян. Хитоиё асосан кушодагияни магазинора. Марҳамат метавонен ки харидорӣ кунен. Сафол нестан, ҳамаш чиниян ваёшон. Пасудаҳошон сифати беҳтарин доранд. Нимкоса, пиёла, пасвай, тарелка. Хулас ҳамаи чи ҳастай. Чӣ тавре ки дар у магазиношам буд 1001 майдачӯйда. Дар инҷа низ анам хел 1001 намуд майдачӯйда метавонен ки харидорӣ кунен. Мана бисёриҳо мепурсидан дар бораи анамин магазини арзон. Марҳамат дар Ҳисор кушода шидагиай дар шаҳри Ҳисор дар бозори Навуш биёен духтарако тамошо кунен. Касе ки имконияти омадан надоранд нависен, доставкатон мекунанд. Доставка ҳамаи шаҳру ноҳияҳода ҳастай. Инчунин анам хел сачоқчаҳо ҳастай, канцелярия ҳастай. Чизе ки хоҳен духтаро, ина корча, аз як корча 1000 намуд корча аҷада. Бинен интихоб чихе бисёрай. Мисол дар як навор дида намешава, лекин агар ки хоҳен хушрӯ пасудаҳошона бинен, нависеншона суратҳошона мепартоянд. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. На қошуқо, комплекти қошуқ ҳамаи чи ҳаст, бо ҳамаш арзонай. Шумо мисол намеравен корвону омада бо нархи ҳамун корвон аз иҷа харидорӣ мекунен. Бори дигар такрор мекунем, шаҳри Ҳисор, бозори Навуш духтарако, мана арзон мол. Баъд ина обнӯшакора мепурсен. Обнӯшако инчунин дар иҷа ҳастай. Бакал, обнӯшак 10 сомон бовар мекунен. Ина шумо раҳгирона карда аз назди хонатон шахсоне ки дар Ҳисор ҳастен метавонен харидорӣ кунен. Шакаргирак, обнӯшак, ҳар он чизе ки дар корвон ҳаст дар иҷа шумо пайдо мекунен.